من در ایرپورتم. نه ایرپورت کالسوای автовай. اینا در ویزدی ورمدن ایرپورتم برادر. اومدم دیدم با پگاه ریس بدای. 500 сум мошин кор карина аэропорт вурмадем бародар рафта истем ина визди аэропорт ина рӯзи 26 салому алейкум парӯз бародар ина ман омадам аэропорт ҳамаша фаҳмидам да пага билетай 3 дона билет мондагиай ҳар як рейсе ки пешай парвоз билет бидаст сомон эр да чатни рейс мегем бидаст фақат имконият доступ барои гирифтан билет бидаст рӯзи 26 уральские авиалинии официальная продажаш 23 000 чанд сум мепара иҷа Москва душанбе официальная продажа бародар наманда калсово алейкум бародар қасобое ки Теренбург мо амина дар шаҳри душанбе ҳастем ина дар аэропорт ҳастем барои худат бародар як навор кардани ҳастем ки дар ҳақиқат инамиҷа мардуме ки паспорти русӣ дорам парвоз кардестам бе ташвиш ана бисёр одамо аллакай парвоз кардан мо омадем имрӯз фаҳмем ки ҳаме чӣ хел рейсо вай мешавад дар ҳақиқат маълумот ба пуррагӣ гирифта натонистем барое ки мо худмон намедонем ки ҷо маълумот мегиранд ана дигар рости гап напурсидем омадем ки наворбардорӣ кунем аммо фаҳмидем ки рӯзи 6 саҳар соати 6 рейси Екатеринбург душанбе Екатеринбург дай бародарҷон ана касе ки паспорти русӣ дорад пайда рафтеста бе ташвиш кори тоҷикӣ ё номаълум